салом хонандагони азиз дарси имрӯзаро аз фанни забони тоҷикӣ дар синфҳои нӯҳум оғоз менамоем забони модари ман худодод аст забони илму фан эҷозу эҷод аст ба гуфтори забони тоҷикӣ мирам аз он ки шеваи шевои аждод аст хонандагони азиз мавзӯи дарси имрӯзаи мо нутқи айнан ва мазмунан нақлшуда мебошад мақсуди дарси имрӯзии мо чунин аст оид ба нутқи айнан ва мазмунан нақлшуда маълумот ба даст меорем доир ба аломатҳои китобат дар нутқи айнан ва мазмунан нақлшуда маълумот мегирем нутқи айнан нақлшуда нутқи айнан нақлшуда чи гуна нутқро муайян мекунад ё худ далолат менамояд нутқи шахси дигарро бо ду тарз нақл кардан мумкин аст нутқи айнан ва мазмунан нутқи айнан нақлшуда нутқи шахси дигарро бо ду тарз нақл кардан мумкин аст бо тарзи айнан ва мазмунан нақл шуда нутқи шахси дигарро агар гӯянда ё нависанда бо тамоми хусусиятҳои луғавӣ грамматикӣ ва интонасиониаш бетағйири вожаю ибораҳо аз номи соҳиби нутқ нақл кунад нутқи айнан нақлшуда меноманд нутқи айнан нақлшуда гоҳо мустақил ва баъзан бо нутқи муаллиф яъне сухани гӯяндаю нависанда ёровӣ дар як таркиби мураккаб алоқаи мустаҳками маъноӣ пайдо карда онро пурра мекунад ё шарҳу эзоф медиҳад дар ҳама ҳолат нутқи айнан нақлшуда аз нутқи муаллиф ҷудо карда мешавад мисол муллобурҳон гуфт ман дар поёни ғазали худ як байтеро ки гӯяндааш маълум набуда дар охири мактубҳои ошиқона навиштани он дар байни ишқбозони бухоро одат шуда буд навиштам яъне дидед дар ин ҷо дар ин ҷумла муллобурҳон гуфт яъне сухани муаллиф аз нутқи айнаннақлшуда ҷудо оварда шудааст як хусусияти нутқи айнаннақлшуда дар ин аст ки дар он унсурҳои луғавии забони зинда вожаҳои гӯиши мардумӣ яъне калимаҳои гӯиши мардумӣ воҳидҳои фразиологӣ калимаҳои модалӣ ҳиссачаҳо нидоҳо зарбулмасалу мақолҳо ба таври фаровон истифода мешаванд мисол хонандагони азиз ба ин ҷумла таваҷҷӯҳ кунед хайр писарам худат медонӣ роҳат кушода шавад худои карим дар паноҳаш нигоҳ дорад ҳамин барои ман давлати калон аломатҳои китобат дар нутқи айнаннақлшуда не дар нутқи айнаннақлшуда аломатҳои китобат чӣ гуна мавқеъ дорад хонандагони азиз биёед ҳамроҳ онро дида мебароем якум нутқи айнаннақлшуда дар нохунак гирифта мешавад мисол сафар аз рӯи ҳавлӣ ба тарафи меҳмонхона рӯй оварда гуфт акои олим ҷои ин хоин меҳмонхонаи дигар аст яъне нутқи айнаннақлшударо дар инҷо дарунчӣ гирифта шудааст аломати китобатии нохуна гирифта шудааст дуюм агар нутқи айнан нақлшуда пас аз сухани муаллиф омада бошад таваҷҷӯҳ мекунем хонандагон агар нутқи айнаннақлшуда пас аз сухани муаллиф омада бошад пас аз сухани муаллиф ду нуқта яъне аломати баён гузошташуда нутқи айнаннақлшуда данохунак гирифта мешавад мисол падарам ҳам як рӯз оҳ кашида ба модарам гуфт лаънат ба ғарибӣ аз хирвори тиллои ғарибӣ хоки ватан беҳтар дидед хонандагони азиз дар ин ҷо нутқи айнан нақлшуда пас аз сухани муаллиф омада даруни нохунак навишта шудааст ва пеш аз худаш аломати баён гузошта шудааст се агар нутқи айнаннақлшуда пеш аз сухани нақлкунанда яъне пеш аз сухани муаллиф ояд пас аз он вергул ва пеш аз нутқи айнаннақлшуда тире гузошта мешавад диққат кардед хонандагон агар нутқи айнаннақлшуда пеш аз сухани муаллиф ояд пас аз он вергул гузошта мешавад ва пеш аз он яне пеш аз нутқи айнаннақлшуда аломати тире гузошта мешавад аз лой гурехта ба лойдон афтодам оҳ кашид ҳоҷӣ ана дар ин ҷо нутқи айнаннақлшуда аз лой гурехта ба лойдон афтодам яъне баъди худаш аломати вергул гирифта шудааст ва пеш аз сухани муаллиф аломати чӣ тире гузошта шудааст чорум агар нутқи айнаннақлшуда саволӣ ё хитобӣ бошад пас ба ҷои вергул аломати савол ё хитоб гузошташуда нохунак гирифта мешавад мисол да дааш нигоҳ карда мешинем ми гуфта ба гап даромад она дидед хонандагони азиз дар ин ҷо нутқи айнан нақлшуда ҳамчун саволӣ омадааст ва даруни нохунак гирифташуда аломати савол гузошта шудааст ва пас аз худ аломати тире гузошта шудааст пану баъзан сухани нақлкунанда дар байни нутқи айнаннақлшуда меояд ки он аз ду тараф бо вергулу тире аз нутқи айнаннақлшуда ҷудо карда мешавад диққат кунед ба ҷумлаи зерин андак истед гуфтнурали ҳозир масъаларо маълум мекунем ана диққат кунед хонандагон дар ин ҷо гуфт нурали яъне сухани муаллиф аст яъне сухани муаллиф сухани нақлкунанда дар байни нутқи айнаннақлшуда омада аз ду тарафаш бо чӣ бо вергулу бо аломати китобати тире ҷудо карда шудааст офарин хонандагони азиз дарсро идома медиҳем шашум ҳолатҳое низ мушоҳида мешавад ки дар ҷои буридашудаи нутқи айналнақлшуда аломати савол ё хитоб гузошта мешавад нигоҳ кунед ҳеҷ кас надарояд гуфт ҳамроҳхон сахт карда ва ба ҳеҷ кас равоҳам намебинам ана дидаед хонандагони азиз дар ин нутқи айнаннақлшуда аломати хитоб гузошта шудааст ҳафтум дар диалог яъне гуфтугӯи ду нафар ки бештар дар адабиёти бадеӣ вомехӯрад пеш аз нутқи ҳар як шахс аломати тире гузошта мешавад дар ин ҳолат нутқи айнаннақлшуда бенохунак вбо ҳарфи калон навишта мешавад ба ин мисолҳо таваҷҷӯҳ кунед ёдгор қобилов ҳаст ҳа омадам аз беруни як одам овоз дод аз даромадгоҳ омадам равам ё истам равед хуб камол аз ҳама пеш ман омада будам боракалло бӯрибой азимов аз куҷо омаде аз ҳавлӣ хайрият гуфт яке дар роҳ аз сояат натарсидӣ ана аломатҳои китобатро дар ин ҷумлаҳо дидед хонандагони азиз хеле хуб аст нутқи мазмунан нақлшуда мо доир ба нутқи айнан нақлшуда маълумот пайдо кардем акнун доир ба нутқи мазмунан нақлшуда маълумот мегирем нақлкунанда янегӯянда ва ё нависанда нутқи каси дигарро бо тағиротҳои ҷузъӣ мазмунан низ оварда метавонад дар ин ҳолат одатан нидою мухотаб ҳиссачаю воҳидҳои туфайлӣ воҳидҳои истисноӣ партофта мешаванд агар ин воҳидҳо ихтисор карда нашаванд нутқи айнаннақлшуда ба мазмунаннақлшуда баргардондан хеле душвор ва баъзан номумкин аст аксар вақт нутқи айнаннақлшударо бе душворӣ ба нутқи мазмунанақлшуда баргардонидан мумкин аст дар ин ҳолат бояд мазмуне ки муаллифи нутқи айнаннақлшуда дар назар дорад нигоҳ дошта мешавад ана таваҷҷӯҳ кардед хонандагони азиз вақте ки мо нутқи айнаннақлшударо ба нутқи мазмунаннақлшуда бармегардонем албатта мазмуни нутқи айнаннақлшуда нигоҳ дошта мешавад муқоиса кунед ба ин ҷадвал нигоҳ кунед хонандагони азиз дар сутуни аввал нутқи айнаннақлшуда овардааст ва дар сутуни дуюм нутқи мазмунаннақлшуда оварда шудааст нутқи айнан нақлшудаи сутуни якумро ба нутқи мазмунан нақл шуда баргардонидаем диққат кунед дониста кор кун дониста гуфт ҳайдарқул хона гармтар ку мегӯед шумо ана ин нутқи айнан нақл шуда мебошад акнун ин ҷумлаҳоро мо ба нутқи мазмунан нақл шуда бармегардонем ҳайдарқул гуфт дониста кор кунам дониста ё ҷумладигар шумо мегӯед ки хона гармтар ку ана дидед хонандагони азиз нутқи айнаннақлшударо мо чи тавр ба нутқи мазмунан нақлшуда баргардонида метавонем агар нутқи айнаннақлшуда дар қолаби ҷумлаи мураккаби тобеъ бошад ҳангоми баргардонидани он ба нутқи мазмунан нақлшуда калиби гуфта чун воситаи алоқамандии ҳиссаҳои ҷумла илова карда мешавад муқоиса кунед нутқи айнан нақл шуда муаллим таъкид кард ки пагоҳ маҳфили шерхонӣ мешавадан дар ин ҷо нутқи муаллим айнан нақл шуда истодааст яъне муаллим таъкид кард ки пагоҳ маҳфили шерхонӣ мешавад пагоҳ маҳфили шеърхонӣ мешавад ин нутқи муаллим аст агар ин нутқро мо ба мазмунат нақлшуда гардонем чунин мешавад муаллим пагоҳ маҳфили шеърхонӣ мешавад гуфта таъкид кард чихел ки дар боло қайд кардем ҳангоми нутқи айнан нақлшударо ба мазмунан нақл шуда баргардонем дар инҷо калимаи гуфта иштирок мекунад ё ҷумлаи дигар рафиқам аз ман пурсид кадом китобҳои бадеиро хондӣ ин сухани рафиқам ҳаст яъне нутқи айнан нақл шуда мебошад акнун онро ба нутқи мазмунат нақл шуда бармегардонем рафиқам аз ман кадом китобҳои бадеиро хонди гуфта пурсид офарин хонандагони азиз ба моҳияти мавзӯи сарфам рафта бошед дарсро идома медиҳем аломатҳои китобат ва аҳамияти аломатҳои китобат дар нутқи хаттӣ мо аломатҳои китобатро нутқи айнан нақлшуда дида баромадем акнун онҳоро дар нутқи хаттӣ мушоҳида мекунем таваҷҷӯҳ кунед дар нутқи шифоҳӣ гӯянда барои фаҳмонидани мақсаду матлаби худ имкониятҳои зиёде дорад аз ҷумла тартибу низом ва суръати нутқ истҳо павза яъне оҳанги овоз ҳаракатҳои дасту абрӯ иёфа ва ғайра дар нутқи шифоҳӣ аҳамияти муҳим дорад дар нутқи хаттӣ ҳамаи ин ба воситаи аломатҳои китобат сурат мегирад аломатҳои китобат ба ҳиссаҳо ҷудо шудани нутқи мо муносибату тартиби байни онҳоро мефаҳмонанд аз ин рӯ донистани аломатҳои китобат ва риояи онҳо дар нигориш яке аз фазилатҳои шахси босавод маҳсуб меёбад мазмуни матне ки дар он аломатҳои китобат дурусту ба мавқеъ гузошта шудааст ба хонанда бештар фаҳмо мебошад ана дидед хонандагони азиз мазмуни матне ки дар он аломатҳои китобат дурусту ба мавқеъ гузошта шудааст ва хонанда бештар фаҳмо мебошад агар мо матнро бо қоидаи аломатҳои китобатро дуруст гуошта хондатавонем яъне ба мазмунаш бештар ва хубтар сарфаҳ меравем аломатҳои китобат пораҳои ҷудогонаи матнро аз ҷиҳати мазмуну мундариҷа равшану возеҳ мекунанд масалан аломати нуқта аломати савол аломати хитоб ба итмомрасии ҷумлаи ҳикоягӣ ҷумлаи саволӣ ва хитобиро мефаҳмонанд аломати ду нуқта бошад медиҳадки ҳиссаи пас аз он меомадагӣ матлаби пешро шарҳу эзоҳ медиҳад ё худ пурра менамояд хонандагони азиз ин буд мавзӯи имрӯзаи мо албатта ман боварӣ дорам ва умед ҳосил кардам ки шумо мавзӯъро хеле хуб дарк кардед он маълумотҳое ки дар дарси имрӯза оварда шудааст ва баҳри шумо пешкаш гардид албатта онро бори дигар такрор кунед аз худ кунед ҷумлаҳоро муқоиса кунед яъне аломатҳои китобат дар нутқи мазмунаннақлшуда чӣ гуна мавқеъ дорад ва дар нутқи айнан нақлшуда мақоми чӣ гуна дорад онро бояд фарқ кард хонандагони азиз мавзӯъро аз худ намоед ва доир ба мавқеи аломатҳои китобат дар нутқи айнан ва мазмунаннақлшуда яктоги ҷумла тартиб диҳед ини имрз аст хонандагони азиз шумо метавонед аз намунаҳои боло ки имрӯз дар дарс мо гуфта гузаштем яъне бо истифода аз он намунаҳо шумо ба ҳар як аломати китобат дар нутқи айнан ва мазмунан нақлшуда метавонед яктоги ҷумла нависед албатта шумо ҷумлаҳои навистатонро ба муаллими фаҳниятон нишон диҳед ва натиҷаи коратон ва дониши омӯхтаатон муайян кунед ба диққататон ташаккур хонандагони азиз то дарсҳои оянда сарбаланд ва некном бошед хонандагони гиромӣ бо ҳамин дарси имрӯзаи мо ба интиҳои худ расид то дарсҳои оянда саломату сарбаланд бошед